ҳамаи мо аз домони мактаб ба шоҳроҳи бузурги зиндагӣ раҳнамун шудем ё раҳсипор шудем ва хеле кам иттифоқ меофтад ки мо имкон пайдо мекунем барои мактабамон барои ин даргоҳи муқаддас кадом кореро анҷом бидиҳем. албатта баъзеҳо кадом кори савоберо анҷом медиҳанд, баъзеҳо ҳатто мактаб месозанд, аммо шумо имрӯз имкон доред ки бо як ибтикори маркази хират барои мактабатон кореро анҷом бидиҳед ки воқеан барои насли оянда бисёр муҳим аст. яъне маҷмӯи китобҳои беҳтаринро аз намунаи адаbiyoти ҷаҳон ки ба забони тоҷикӣ бисёр фаҳмо тарҷума шуданд метавонед барои мактаби худатон бо тахфифи 20% рамазонӣ харид кунед. то мактаби шумо бурда расонидани ин китобҳо аллакай масъулияти маркази хират аст ва шумо барои ин пул пардохт намекунед. умедвор ҳастем ки бо ҳамин тартиб шумо барои насли ояндаи китобхон шудани додар ва хоҳаракони худатон дар мактаби деҳа ё мактаби зодгоҳатон нақш мегузоред, саҳм мегиред. умедворем ба ин ибтикор ҳамроҳ мешавед.